хотираҳои дастгоҳи компютерӣ дар шаклҳои гуногун меоянд, ки онҳо ҳадафҳо ва мақсадҳои гуногунро доранд. ман метавонистам ки ба мисли профессори донишгоҳам як дарсеро омода кунам, ки шуморо ба хоб барад. вале фарқати Ризо Гиёев аз профессорҳои донишгоҳ ин аст, ки намегузорад ки то ки шумо ба хоб равед. биёед ин дарсро шавқовартар мекунем. шинос шавед. ин Гушчапар МС аст. ҳоло ӯ дар Гушчапар продакшн қарор дорад. Гушчапар МС мехоҳад машҳуртарин репсурудхон дар тамоми кишвар шавад. ҳоло бошад, ӯ мехоҳад сурудҳояшро дар айпадаш сабт кунад. чӣ тавре ки мебинед, ӯ асбобҳои мусиқисозӣ ва микрофонро истифода мебарад, то репсуруди навашро эҷод кунад. вале мусиқӣ ва садои сабтшударо ӯ дар айпади худ якҷоя мекунад. дар ҳаёти ӯ як ҳодисаи нохуше рӯй медиҳад. Гушчапар МС нимаи аввали албоми худ ва тамоми кори худро дар аввали сол аз даст медиҳад, вақте ки дар зимистон борони шадиде ба амал меояду хонаи ҳамсояи ӯро об мебарад. ана ин боис мешавад ки қувваи барқ дар хонаи ӯ ҳам хомӯш шавад. вақте ки қувваи барқ ногаҳон дар хонаи ӯ хомӯш мешавад, айпаде ки ӯ суруди худро дар он сабт карда буд месӯзад. дигар он айпад кор намекунаду ҳамаи он додаҳои захиратшуда дар ин айпад нобуд мешаванд. Гушчапар МС ба хулосае меояд ки ин дафъа роёнаи худро истифода барад ва репсурудҳои худро дар якчанд хотираҳои дигар низ сабт кунад. барои рӯзи мабодо, агар бори дигар борони шадид ба амал омаду қувваи барқ хомӯш шуд, ӯ ба ҳар ҳол репсурудҳояшро аз даст нахоҳад дод. Гушчапар МС ҳамаи репсурудҳояшро дар хотираи сахти дохилии компютераш сабт мекунад. ин хотираи сахт Solid State Drive ва ё ин ки SSD ном дорад. SSD хелам диски абарқудрат ва баландсуръат аст. аввалин коре ки Гушчапар МС кард, диски сахти берунаи худро дар компютераш пайваст намуду ҳамаи репсурудҳояшро дар он нусхабардорӣ намуд. ин диски сахти берунааш HDD аст. дискҳои HDD хело машҳур ҳастанд, вале каме камсуръат ҳастанд нисбат ба SSD. вале ин ба қаҳрамони мо ду бартарӣ медиҳад. якум, агар қаҳрамони мо ба фазои бештар ниёз дошта бошад, ӯ метавонад аз ин диски HDD беруна ҳамчун хотираи иловагӣ барои захираи мусиқияш истифода барад. агар хоҳад ки онро бо осонӣ бо диски дорои иқтидори калонтар иваз кунад, ин корро карда метавонад. дуюм, агар системаи асосии ӯ бимирад ва ё ин ки бори дигар бисӯзад, ӯ метавонад диски берунаро ба системаи дигар пайваст кунаду ба репсурудҳои худ дастрасӣ пайдо кунад. вале Гушчапар МС ки дарси калонро омӯхта буд, ба хулосае меояд ки реп мусиқии худро дар якчанд хотираҳои дигар низ сабт кунад. ӯ метавонист мусиқии худро ба мисли асри санг дар дискҳои оптикӣ захира кунад, ба монанди CD, DVD ва ё ин ки Blu-ray диск. вале ӯ медонад ки дигар ягон инсони сайёраи замин дар соли 2024 ин гуна дискҳоро истифода намебаранд. азбаски ӯ репсурудро барои дӯстдухтари пешинааш эҷод карда буд, ба хулосае меояд ки ин репсурудро дар як флешкорт сабт кунаду ба тариқи почта ба хонаи ин хонум фиристад. чун мехоҳад дӯстдухтари пешинааш ин репсурудро шунаваду пушаймон шавад ки чаро Гушчапар МС-ро тарк кардааст. аз ҷиҳати техникӣ гирем агар, ин дастгоҳи хотиравӣ ҳамашон дохилан сохта шуданд ва ё ин ки бояд ба дастгоҳи компютерӣ физикан пайваст мешаванд. вале ин рӯзҳо мардум дигар ин гуна дастгоҳои хотиравиро истифода намебаранд. кай буд охир он вақт ки ту барои гӯш кардани мусиқӣ аз флешкорт ва ё ин ки диск истифода бурда бошӣ? ман худам шахсан ба хотир надорам. имрӯз ҳама ширкатҳои абарқудрат ва ҳатто бисёре аз репсароҳо ба мисли Гушчапар МС аз Хотираҳои Абрӣ истифода мебаранд. Cloud Storage, Google Drive, iCloud. бурам шунидаед дар бораи ин Cloud Storage ҳо ё ин ки Хотираҳои Абрӣ? дар мавзӯи Cloud Computing ва серверҳо дар дарсҳои оянда бисёртар хоҳем гуфт. биёед ба ҳикояи Гушчапар МС баргардем. ниҳоят, муҳити компютерии муосир дорои интернет ва имконоти зиёде барои нигоҳдории додаҳо дар абр мебошад. хидматрасониҳои гуногун ба монанди iCloud, Dropbox, Google Drive, OneDrive ба Гушчапар МС имконат медиҳанд ки репсурудҳои худро дар он ҷо захира кунаду ба дигарон ҳам ҳамрасонӣ кунад. ва ё ин ки дар серверҳои Google онро нашр кунаду пайвандаки ҳамин репсуруди навро аз YouTube-аш дар Instagram ба дӯстдухтари пешинааш фиристад.